мавлонои бузургвор мегӯянд: ончунон гӯяд ҳакими ғазнавӣ, дар илоҳинома гар хуш бишнавӣ. кам фузулӣ кун ту дар ҳукми қадар, дар хур омад шахси хар бо гӯши хар. фалсафаи ин байт ин аст ки эй инсон, бо он чизе ки ту айни ҳол дорӣ насибат ҳаст ва барои ту ато кардаанд дар зиндагият ҳар чӣ бошад, ба ҷои ин ки фузулӣ кунӣ, ба ҷои ин ки ту дар он сар заниву ношукрӣ куниву ин корҳоро кунӣ, ту беҳтараш шукр кун ва роҳи наҷот, роҳи ин ки ту аз ин марҳала наҷот ёбӣ ва болотар равӣ, ин аст ки ту шахси худатро тағйир диҳӣ. яъне дар айни ҳол, дар айни замон, дар ин марҳалаи ҳаётӣ ҳар чизе ки насиби мо шудааст, мо донем ки мо сазовору арзандаи он ҳастем, хоҳ чизи хуб бошад, хоҳ ба назари мо чизи бад бошад. агар мо мехоҳем ки аз ин марҳала болотар равем, яъне ки ин чӣ барои мо писанд нест, мо хубтари онро мехоҳем, нолидан, шиква кардан роҳи он нест. роҳи он ин аст ки мо худамонро тағйир диҳем, то ин ки сазовори як неъмати хубтаре шавем ба истилоҳ. ё ки ҷои дигар мавлоно мегӯянд ки гирди сар гардон буд он ду мимор, лоиқанду дархӯранд он ҳарду ёр. морро тасаввур кунед, мор вақте ки ҳалқа мезанад гирди худаш, сараш агар дар ин миён бошад, дигар танаву думи он дар гирди сари он ҳалқа мезанад. ба ин хотир мавлоно мегӯянд ки гирди сар гардон буд он ду мимор, лоиқанду дархӯранд ин ҳарду ёр. ин ки ду мимор дар гирди сари ӯ ҳалқа мезанаду бо ҳам наздик ҳастанд, ба ин хотир аст ки ду мимор ва сари мор ино лоиқи якдигаранд. яъне ки ҳар чизе ки дар зиндагӣ мо айни ҳол онро дорем, мо лоиқи онем. агар мо мехоҳем ки лоиқи чизҳои хубтару бештар шавем, бояд мо омодаи он бошем. яъне бо пешрафти худ, бо фаҳмишу нигоҳу шукргузории худро бештар кардан кӯшиш кунем мо сазовору арзандаи неъматҳои хубтару беҳтари худованд гардем ваилло шиква кардан, нола кардан, беҳуда ғам хӯрдан ҳеҷ суде ба ҳоли мо намебахшад.